ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабаргузоришҳо аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Саида Юсуфзода. Чунин аз хабарҳое ки мо ин соат пайгирӣ мекунем. мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳое ки дар вазороти идораҳо ва дигар мақомоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд. пешгирии савдои одамон ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон баррасии ин мавзӯъ зимни як чорабинии сатҳи баланд. мис Душанбе 2026 фазои мусоиди рақобати солим барои ҷавондухтарон идомаи ба қайдгирии довталабон дар ин озмуни сатҳи шаҳрӣ. машрӯи хабар 25 феврал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳое ки дар вазоратҳои адлия, фарҳанг, мақомоти прокуратура, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, палатаи ҳисоб ва дигар мақомоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд, мулоқот намуданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муовини якум ва муовини вазири адлия, муовини вазири фарҳанг, сардори хадамоти назорати давлатӣ бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини раиси Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷриба ва мутахассисони варзида таъин гардиданд. дар асоси банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Бобохонзода аз Сомуддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон манзур карда шуд. мутобиқи моддаи 20 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудан ва ба вазифаи муовини раиси палатаи ҳисоб таъин намудани Аҳмадзода Шуҳрат Аҳмад дар бораи ба вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Маҳмадшарифзода Парвиз Маҳмадшариф ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол гардиданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардорони як қатор раёсатҳои прокуратураи генералӣ, прокуророни ноҳияҳои Ванҷу Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои Ҳамадонӣ ва Ховалинги вилояти Хатлон, шаҳри Бӯстон, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва Кӯҳистони Мастчои вилояти Суғд, сардорони шуъбаҳои Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои кишвар, сардорони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаҳои Кӯлоб ва Рашт иваз карда шуданд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди онҳо доир ба сурат бахшидан ба раванди рақамикунонӣ ва гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ, тарғибу ташвиқи фарҳанги волои миллӣ, пешгирӣ аз хуруфот, мубориза бо ҷинояткорӣ, аз ҷумла ҷиноятҳои коррупсиониву гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, таъмини адолати судию волояти қонун ва муомилаи хуб бо мардум вазифаҳои мушаххас гузоштанд. таъкид гардид ки ҳар яки онҳо ва умуман ҳамаи хизматчиёни давлатӣ бояд бо риояи қонунияти тартиботи ҳуқуқӣ, оинномаву низомномаҳои соҳавӣ, одобу ахлоқи ҳамида, ҳисси баланди ватандӯстӣ ва худшиносию худогоҳӣ дар ҷомеа намунаи ибрат бошанд. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳакимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳакимзода Асадулло Қурбон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи директори Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бобозода Бақо Хоҷа Бобо бо сабаби ба кори дигар гузаштан
аз вазифаи директори Институти ботаника, физиология ва генетикаи растанӣ Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳим. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳим Санъат Асо бо сабаби банафақа баромадан аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Вализода Исмоил Султон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Бобозода Фаридун Толиб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Завқизода Солеҳ Амин бо сабаби банафақа баромадан аз вазифаи директори маркази таълимии судяҳои назди суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳакимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳакимзода Асадулло Қурбон муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Шарофиддин Ҳикматулло муовини вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бобозода Фаридун Толибҷон муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Вализода Исмоил Султон сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Сатор Бобоҷон Бобоқул муовини якуми раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Бобохонзода Асомуддин директори маркази таълимии судяҳои назди суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 феврали соли 2026. 25 феврал таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид.
дар иҷлосия созишнома оид ба маблағгузорӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва фонди Абу-Заби оид ба рушд вобаста ба татбиқи лоиҳаи идомаи маблағгузории сохтмони нерӯгои барқии обии Роғун, созишномаи қарзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Аврупоии таҳдид ва рушд вобаста ба лоиҳаи ҷорӣ намудани нақлиёти ҷамъиятии барқӣ дар вилояти Хатлон марҳилаи 2, лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти ибтидоӣ касбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони Маҷлиси намояндагон Вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Қаҳорзода Файзиддин, раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси кумита оид ба иқтисод ва молия Набизода Тоҳир ва узви ҳамин кумита Ҳакимзода Ҳомиҷон, узви кумита оид ба иқтисод ва молия Наботзода Сиёвуш ва узви кумита оид ба илм, маориф, фарҳанг ва сиёсати ҷавонон Мусо Ҷонзода Ҷамила шарҳу тавзеҳ доданд. пешгирии савдои одамон ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон аз ҷумлаи самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. Бо мақсади таҳкими ҳамоҳангӣ байни идоравӣ ва андешидани тадбирҳои муассир дар ин самт дар пойтахти кишвар ҷаласаи навбатии комиссияи дахлдор баргузор шуд. масъалаи савдои одамон ва пешгирии он дар кишвари мо яке аз бахшҳои муҳим буда бо мақсади мубориза бо он мунтазам чораву тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. Зимнан дар толори Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино ҷаласаи ҳудудии комиссияи байниидоравии пешгирии савдои одамон баргузор гардид, ки таҳти роҳбарии муовини якуми вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон Аламшозода Абдураҳмон ва муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ ҷараён гирифт. Зимни ҷаласа масъалаҳои марбут ба вазъи кунунии пешгирии савдои одамон, таҳкими ҳамкориҳои байни мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои иҷтимоӣ ва дигар ниҳодҳои масъул мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. муовини якуми вазири корҳои дохилӣ дар суханронии худ таъкид намуд, ки мубориза бо савдои одамон танҳо вазифаи як ниҳод набуда, балки тақозо менамояд, ки тамоми сохторҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҳамоҳангӣ фаъолият намоянд. Қайд гардид, ки корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ бахусус ҷавонон ва муҳоҷирони меҳнатӣ бояд тақвият дода шаванд. Ҳамчунин муовини якуми раиси шаҳри Душанбе зимни баромади худ иброз дошт, ки мақомоти маҳаллӣ омодаанд барои баландбардоштани сатҳи огоҳии шаҳрвандон, дастгирии қурбониёни эҳтимолӣ ва пешгирии ин зуҳуроти номатлуб тадбирҳои мушаххасро амалӣ намоянд. дар идомаи ҷаласа тавассути монитор, маводи иттилоотӣ ва омӯзишӣ вобаста ба роҳи пешгирӣ нишонаҳо ва паёмадҳои савдои одамон нишон дода шуданд, ки ҳадаф аз онҳо баландбардоштани маърифати ҳуқуқи иштирокдорон ва тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ арзёбӣ гардид. дар анҷом таъкид шуд, ки ҳамоҳангсозии фаъолияти сохторҳо, вокуниши саривақтӣ ба ҳолатҳои эҳтимолӣ ва густариши корҳои профилактикӣ заминаи асосии коҳиш додани ҷиноятҳои марбут ба савдои одамон ба ҳисоб меравад. баргузории чунин ҷаласаҳо ва дар заминаи он андешидани тадбирҳои мусоидаткунанда барои пешгирии ин зуҳуроти номатлуб заминаи хуб фароҳам менамояд. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 ноҳияи Исмоили Сомонӣ вохӯрии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 21 бо интихобкунандагон баргузор гардид. шаҳри бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. истиқлоли давлатӣ ҳамчун заминаи муҳими ташаккули давлатдории мустақил барои Тоҷикистон марҳилаи таърихии навро боз намуд. дар ин замина интихоби роҳи демократии рушд тақозо менамояд, ки дар ташаккули ҳокимияти сиёсӣ иродаи мардум ба инобат гирифта шавад. бо ин мақсад бунёди низоми нави сиёсӣ ва дар заминаи он таъсиси ниҳоди интихобот ҳамчун механизми татбиқи муносибатҳои демократӣ амалӣ гардид. дар ин зимин дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 ноҳияи Исмоили Сомонӣ вохӯрии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 21 бо интихобкунандагон баргузор гардид. дар вохӯрии раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Исмоили Сомонӣ, раиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе номзадҳои пешбарӣ гардида ба вакилии Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон, ҳизби аграрии Тоҷикистон, номзади худ пешбар, шахсони боэътимоди онҳо ва интихобкунандагон
иштирок намуданд. ҳозирин зимни баромади худ номзадҳоро ба интихобкунандагон муаррифӣ карда иброз намуданд ки интихобот маъракаи муҳими сиёсӣ ба ҳисоб рафта иштироки фаъолонаи ҳар сокини кишвар дар ин рӯз барои интихоби ояндаи босубот ва дурахшони хеш муҳим арзёбӣ мегардад. Аз ин рӯ аз тамоми интихобкунандагон даъват карда шуд ки санаи 1 марти соли равон дар интихобот иштирок намуда ба номзади арзанда овоз диҳанд. сипас шахсони боэътимоди номзадҳо баромад намуда барномаи пеш аз интихоботи номзадон бо ҳадафҳояшон ба интихобкунандагон муаррифӣ гардид. дар идомаи вохӯрӣ номзадҳо бо интихобкунандагон доир ба рӯзи баргузории интихобот тарзи овоздиҳӣ ва ҷонибдорӣ аз худ ёдовар шуда даъват ба амал оварданд ки мавқеи сиёсии худро муайян намуда дар маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи вакилони халқ ки санаи 1 марти соли 2026 доир мегардад фаъолона иштирок намоянд. танзим баракати зиндагӣ дар доираи ин мавзӯъ бо иштироки намояндагони кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи миллии тоҷикистон вохӯрӣ доир гардид. дар ин мулоқот ширкатдорон бобати сарфаю сариштакорӣ ҳангоми баргузории маросими тӯю хурсандӣ маъруза карданд. шаҳри бештар дар гузориши навбатии барнома. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи рушди ҷомеа анъана ва ҷашну маросимҳоро танзим намуда ба ҳифзи арзишҳои аслии фарҳанги миллӣ ва эҳтиром ба суннатҳои мардумӣ барои баланд бардоштани сатҳи иҷтимоии иқтисодии ҳаёти шаҳрвандони кишвар равона гардидааст. дар доираи ин мавзӯъ бо ибтикори факултати тиббии донишгоҳи миллӣ бо ширкати кормандони кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо устодон ва донишҷӯёни донишгоҳ мулоқот доир гардид. зимни баромад ҳозирин зикр намуданд ки бо мақсади таъмини некуаҳволии сокинони мамлакат ва нигаҳдории арзишҳои фарҳангиву динии миллати тоҷик қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ба тасвиб расида дар давоми амалкарди худ қонуни мазкур имкон фароҳам овард ки хароҷоти зиёдатии сокинон вобаста ба ҷашну маросимҳо пешгирӣ карда шаванд ва ба ин васила суннатҳои миллии мардуми тоҷик аз анъанаҳои сохтаву тақлидкорона тоза карда шаванд. ҳамзамон гуфта шуд ки қонуни мазкур дар тӯли 19 соли амали худ тавонист тамоми сарву хароҷоти бемавриди сокинони кишварро дар баргузории маъракаҳои тӯи азодорӣ ба танзим дарорад. дар идома зикр шуд ки қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон имкон фароҳам овард ки зиндагии арзандаи сокинони мамлакат таъмин гардад ва сокинон аз исрофкорӣ ва зиёдаравӣ ҳангоми баргузории маросимҳои гуногун даст кашанд. зеро дар гузашта зиёдаравӣ дар ҷараёни баргузории маъракаҳои хурсандиву азодорӣ сарфи маблағҳои ҳангуфт барои домоду арӯс то ба ҳадде расида буд ки аксари оилаҳо бо гирифтани қарз ин корро анҷом медоданд ва боиси зарари зиёди иқтисодӣ ба буҷети хонаводагӣ мегардид. баргузории чорабиниҳои тарғиботию фаҳмондадиҳӣ бо сокинони касбу кори гуногун метавонад барои пурра дар амал татбиқ гардидани нишондодҳои ин қонун мусоидат намояд. бори аввал пойтахти азизамон шаҳри душанбе шоҳиди як рӯйдоди зебо ва фаромӯшнашаванда мегардад. баргузории озмуни мис душанбе 2026 саҳифаи нав дар ҳаёти фарҳангии пойтахт аст. саҳифае ки зебоӣ бо маърифат, ҳунар бо одоб ва ҷавонӣ бо ормонҳо ҳамқадам мегарданд. ҳамкорамон ғунчагул нурализода аз раванди бақайдгирии довталабони озмун гузориш медиҳад. озмуни зебоӣ ва ҳунар мис душанбе 2026 бо шукӯҳу шаомати хоса идома дорад. ин чорабинии фарҳангӣ гулдухтарони зебову боистеъдодро гирди ҳам оварда фазои идона ва пур аз ҳаяҷонро фароҳам сохтааст. айни замон иштирокчиён дар марҳилаҳои гуногуни озмун ҳунару маҳорати худро муаррифӣ мекунанд. ҳар як гулдухтар бо либоси зебо, қомати расо ва боварӣ ба худ дар саҳна ҳузур пайдо намуда кӯшиш мекунад ба суолҳои ҳайати ҳакамон посухҳои мушаххас диҳад. ман бисёр ҳам хурсанд ҳастам ки дар ин озмун иштирок карда истодам ва дар ин ҷо бисёри духтарҳоро дидам ки дар ин озмун иштирок доранд. зебоӣ танҳо дар сурат нест, вале дар сирати инсон, дар фарҳанг, вале боз дар боэътимодии инсон мебошад. ҳар як шахс духтари зебои тоҷик имконият дорад ки дар чунин озмунҳо иштирок кунад ва ин аввалин орзу ва қадами ман мебошад ки дар ин озмуни мис душанбе иштирок карда истодам.
озмун ҳоло дар ҷараён аст ва рақобат миёни иштирокчиён хеле ҷолибу пуршиддат сурат мегирад. ҳар баромад рангу таровати тоза дорад ва нишон медиҳад ки гулдухтарони тоҷик дорои истеъдод, зебоӣ ва фарҳанги баланди муошират мебошанд. озмун бо мақсади муаррифии либоси миллӣ бо инобати ҷашну маросими милливу давлатӣ ва талаботи хизмати давлатӣ, тарғибу ташвиқи моди тоҷик аз нигоҳи замони муосир, бо инобати таъриху тамаддуни миллати тоҷик, дарёфти чеҳраҳои нав ба хотири муаррифии шоистаи либоси духтари тоҷик, пешниҳоди тарҳи либоси миллӣ аз нигоҳи тарроҳон бо назардошти талаботи замони муосир ташкил шудааст. давомнокии озмун 2 моҳро дар бар мегирад. муҳлати қабули ҳуҷҷатҳои довталабон аз рӯи талаботи низомнома давоми 20 рӯз аз рӯзи эълонии озмун сурат мегирад. озмуни шаҳрии мисс душанбе 2026 аз рӯи 3 номинатсия мисс душанбе, мисс интеллект ва мисс маҳбуби дилҳо ҷараён мегирад. қабули ҳуҷҷатҳои довталабон ва номнависӣ барои иштирок дар озмун дар муассисаи давлатии телевизиони душанбе идома дорад. бо мақсади ҷалби бештари сокинони касбу кори гуногун ба китоб ва адабиёти бадеӣ соли 2026 низ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар кишвар баргузор мегардад. илова ба ин имсол озмуни дигари ҷумҳуриявӣ яъне шоҳномахонӣ ҳам ташкил шудааст. ин тадбир барои ҳавасмандсозии насли ҷавони кишвар ба китобу китобхона мусоидати фаъол менамояд. дар муассисаҳои таълимии шаҳр хонандагон бо ташкили чорабиниҳои гуногун барои ширкат дар ин озмунҳо омода мешаванд. китоб маҳсули ақлу заковати мардуми соҳибтамаддун, омили асосии ҳифзи фарҳанги миллӣ ва яке аз муҳимтарин воситаҳои маърифатнок кардани аҳли ҷомеа буда қобилияти сухандониву сухандрониро сайқал медиҳад. доираи андешаву тафаккур ва ҷаҳонбинии инсонро васеъ ва ӯро ба роҳи дурусти зиндагӣ раҳнамоӣ мекунад. ҳамин аст ки баҳри ҷалб гардидани шаҳрвандони кишвар ба китобу китобхонӣ озмунҳои гуногун роҳандозӣ карда мешавад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз ҷумлаи чунин озмунҳо аст ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ташкил шудааст. илова ба ин тадбир имсол озмуни шоҳномахонӣ ҳам ташкил гардидааст. бо ташкили чорабиниҳои маърифативу озмунӣ роҳбарияти муассисаи таҳссиси миёнаи умумӣ рақами 128 ноҳияи фирдавсӣ хонандагонро барои ширкат дар ин 2 озмуни сатҳи баланд омода менамоянд. биё эй бедили аз кор монда, зубим андар паси девор монда, далери кун ки майдон аз далер аст, агар рӯбаҳ далер афтод шер аст. мавриди зикр аст ки бо инобати муҳимияти масъалаи китобу китобхонӣ ва рӯй овардани қишрҳои гуногуни ҷомеа ба мутолиаи осори бадеиву илмӣ ва бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии кишвар ҳама сола дар мамлакат озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор карда мешавад. маърифчиёни пойтахт бобати ширкат дар ин озмун ва ҳам озмуни шоҳномахонӣ аз ҳолу омодагии ҳамаҷониба дида истоданд. хонандагони муассисаи таҳссиси миёнаи умумии рақами 128 ноҳияи фирдавсӣ ҳамаҷониба омодагӣ дида талош доранд ки дар даври ноҳиявию шаҳрии ин озмунҳои сатҳи баланд ширкат намуда сазовори мавқеъ намоён гарданд. бо ин мақсад омӯзгорон рӯйхати адабиётро аз рӯи номинатсияҳо пешниҳод намуданд ва хонандагон онҳоро мутолиа мекунанд. зимни ташкили ин чорабинӣ дар муассиса омӯзгорон сатҳи омодагии хонандагонро ба озмунҳо санҷида барои онҳо ҳамчунин тавсияҳои муфид пешниҳод намуданд. дар муассисаи давлатии боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ бахшида ба 26-умин солгарди рӯзи таъсисёбии созмони хонандагони муассисаҳои таҳссиёти миёнаи умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Исмоили Сомонӣ зери унвони созмони хонандагон дар масири тарбияи ватанпарастии наврасон ҷамъомади тантанавӣ бо шукӯҳу шаомати хос баргузор гардид. дар чорабинии тантанавӣ 1000 нафар хонандагони синфҳои 5 муассисаҳои таҳссиёти умумии ноҳияи Фирдавсӣ тибқи тартиб аз зинаи ахтарон ба зинаи ворисони сомонёни созмони хонандагон қабул гардиданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст.
ҳамасола 26 феврал дар ҷумҳурӣ рӯзи таъсисёбии созмони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Исмоили Сомонӣ таҷлил карда мешавад. соли ҷорӣ 26-уми солгарди таъсисёбии созмони мазкур дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар ҷашн гирифта мешавад. дар ин замина бахшида ба солгарди рӯзи таъсисёбии созмони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Исмоили Сомонӣ дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. сепас дар вазъияти тантанавӣ ҳозирин ба сухан баромада иброз доштанд ки созмони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Исмоили Сомонӣ ташкилоти худидораи кӯдакону наврасон хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ буда мақсади асосии он тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи худшиносӣ ватандӯстӣ, омӯзиш ва эҳтироми таъриху фарҳанги милливу башарӣ, арҷгузорӣ ва ҳифзи арзишҳои истиқлоли давлатӣ ва ба ин васила ташаккули шахсият ва шаҳрванди фаъоли ҷомеаи Тоҷикистон мебошад. созмони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон аз се зина иборат мебошад. зинаи ахтарон, ворисони Сомониён, зинаи Сомониён. дар зинаи ахтарон хонандагони синфҳои якум то синфҳои чорумро дар бар мегирад. зинаи ворисони Сомониён аз хонандагони синфҳои 5 то хонандагони синфҳои 8ро дар бар мегирад. зинаи Сомониён бошад хонандагони синфҳои 9, 10, 11ро дар бар мегирад. сипас меҳмонон ҳамчун рамзи эҳтирому муҳаббат гарданбандҳои хонандагонро ба гарданашон овехта онҳоро барои аъзо шуданашон ба зинаи ворисони Сомониён табрику муборакбодӣ намуданд. дар вазъияти тантанавӣ як қатор ғолибони даври ноҳиявии мусобиқаи ҷумҳуриявии ҳарбии варзишии ватанпарвар, ҳафтаи ихтирокорӣ ва навоварии кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе, озмуни шаҳрии андеша ва баён, инчунин устодону омӯзгорон бо ифтихорномаву сипосномаи шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ қадрдонӣ гардиданд. чорабини тантанавӣ ва фарҳангӣ ки бо ташаббуси муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи Фирдавсӣ роҳандозӣ шуд, идомабахши ҳамоиши имрӯза гардид. дар кӯдакистони рақами 41 ноҳияи Исмоили Сомонӣ машғулияти тарбиявӣ маърифатӣ дар мавзӯи қоидаҳои ҳаракати роҳ баргузор гардид ки ҳадафи он баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ва ташаккули фарҳанги бехатариро дар байни тарбиятгирандагон буд. гузориш дар ин бора. дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 41 ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо иштироки масъулини шуъбаи маорифи ноҳия, кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ, роҳбарони муассисаҳои томактабӣ ва мураббиёни кӯдакистонҳо машғулияти тарбиявии маърифатӣ дар мавзӯи қоидаҳои ҳаракати роҳ баргузор гардид. ҷорабинӣ бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ ва омӯзонидани оддитарин қоидаҳои ҳаракат ба кӯдакон роҳандозӣ карда шуд. земни машғулият мураббиён ба тарбиятгирандагон фаҳмониданд ки ҳар як кӯдак бояд роҳи ҳаракати худро аз хона то кӯдакистон хуб донад. таъкид гардид ки ҳангоми ҳамроҳӣ бо падару модар ё дигар шахсони калонсол ба роҳ баромадан, кӯдакон бояд диққат диҳанд ки аз кадом нуқта роҳро мегузаранд, чароғаки роҳнамо дар куҷо ҷойгир аст ва ҳангоми кадом ишора гузаштан иҷоза дода мешавад. мураббиён ба тарбиятгирандагон шаҳр доданд ки роҳро танҳо аз ҷойҳои махсуси барои пиёдагардон муайян шуда, пиёдагузар ва пайраҳаҳои пиёдагард бояд гузаранд. ҳамзамон таъкид шуд ки аз пеши нақлиёти наздикомада давида гузаштан, ногаҳон ба қисмати мошингарди роҳ баромадан ва беэътиноӣ ба ишораҳои чароғаки раҳнамо метавонад ба оқибатҳои нохуш оварда расонад. ба муассисаҳои томактабии ноҳияи Исмоили Сомонӣ чунин таҷҳизотҳо оид ба қоидаи ҳаракат дар роҳ ба мо дастрас намуданд ки ин технологияи навини муосир мебошад ки дар машғулиятҳои қоидаи ҳаракат дар роҳ ба кӯдакон омӯзонида мешавад. мон машғулияти қоидаи ҳаракат дар роҳро аз гурӯҳи хурди дуюм сар карда то омодагӣ ба мактаб гузаронида мешавад. дар ҳафти машғулият ба кӯдакон тарзи кори чароғаки роҳнамо фаҳмонида шуд. зикр гардид ки чароғаки роҳнамо барои пиёдагардон асосан аз ду ранги муҳим сурх ва сабз иборат мебошад. бини агар ин аломати роҳ онҷо писарҷон онҷо гузаргоҳ. машғулияти мазкур дар фазои фаъолу шавқовар баргузор карда кӯдакон дар раванди саволу ҷавоб ва муҳокимаи мисолҳои амалӣ иштироки фаъолона намуданд. чунин тадбирҳо барои дар ниҳоди кӯдакон ташаккул додани ҳисси масъулият, эҳтиёткорӣ ва риояи меъёрҳои бехатарӣ мусоидат менамояд. маъмурияти муассиса изҳор доштанд ки баргузории чунин чорабинҳо минбаъд низ идома ёфта ҷиҳати таъмини бехатарии кӯдакон ва баланд бардоштани фарҳанги ҳаракат дар роҳ саҳми назаррас хоҳанд гузошт.
дастаи истиқлол ба қисми сеюми омодагӣ ба мавсими нав расман ҳусни оғоз бахшид. ин марҳила муҳимтарин бахши давраи омодагӣ маҳсуб ёфта, маҳз дар ҳамин давра шакли асосии даста, тактика ва омодагии ҷисмонии бозингарон пурра такмил дода мешавад. Дар тамринҳо ҳайати мураббиён ба ҳар як ҷузъиёти бозӣ диққати махсус медиҳанд. Машқҳои тактикӣ, ҳамоҳангсозии хатои дифоъ ва ҳамла, инчунин санҷиши имкониятҳои бозингарони ҷавон ҳама дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад. ҳайати даста ният дорад мавсими навро бо омодагии комил ва натиҷаҳои шоиста оғоз намояд. бозии ҷавобии марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои Атлетикои Испания ва Брюгеи Белгия ба анҷом расид. Дар ин вохӯрӣ дастаи шаҳри Мадрид бо ҳисоби 4-1 пирӯз шуд. Бозии аввал миёни рақибон бо натиҷаи 3-3 анҷом ёфта буд. Дидор дар варзишгоҳи Метрополитано дар шаҳри Мадрид баргузор гардид. Пас аз марҳилаи умумии Лигаи Чемпионҳо дастаи кишвари Белгия 10 имтиёз гирифта дар зинаи 19-ум қарор гирифт. Бошгоҳи кишвари Испания бо 13 имтиёз дар ҷои 14-ум ҷойгир шуд. Ҳамакнун ҳарифи Атлетико дар давраи 1/8-ниҳоӣ Ливерпул ё Тоттенҳем Хотспур хоҳад буд. ёдовор мешавем, ки финали мусобиқаи имсола дар варзишгоҳи Пушкаш Арена дар шаҳри Будапешт рӯзи 30 майи соли 2026 доир мегардад. тамошобинони азиз, инҷо барномаи иттилооти вақт ба поён расид. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома дорад. сарбаландию хонаободии шумо таманнои ҳамешагии мост. бо барномаҳои телевизиони Душанбе бимонед.